ҳунар дар ҳар шаклеву сабке баёнгари вазъи ботинӣ, фикрӣ ва дар маҷмӯъ маънавию равонии ҷомеаи зинда буда, қабл аз ҳама ҳадафи шахсиятофарӣ ва инсонсозиро дунболагирӣ мекунад. дуруд бинандагони азиз. диловар шарипов яке аз он нафаронест ки мислаш дар мамлакати мо миллионҳо нафаранд ва ҳар як кадомашон ба қадри ҳол бо кӯшишу ғайрат, бо ҷӯшу хуруши ҷавонӣ, бо меҳру муҳаббат ба насли наврас нозукиҳои касби рассомиро меомӯзад. вай омӯзгор буда бо нугиму қалами худ дар вуҷуди шогирдон ҳисси зебоипарастиро бедор месозад. ҳоло ӯ кӯшиш мекунад ки на фақат худ эҷод кунад, балки шогирдонаш низ ин кори душворро бо тамоми нозукияш аз худ кунанд. диловар шарипов лаҳзае аз кори эҷодӣ фориғ нест. хуб мегуфтед ки шумо ин касбро аз рӯи муҳаббат интихоб намудед ва ё ки тасодуфӣ буд? чӣ сабаб гашт ки шумо рассом шудан хостед? ин касбро асос дар дили худ санъаткор шудан мехостам. санъаткор яъне ба монанди сароянда, навозанда ё ки санъаткори эҷодии фарҳанг. бисёртарги ба ин ҷода шавқ доштам ва санъати рассомӣ дар дилам буд, вале бештар санъати навозандагӣ ё сарояндагӣ ё барандагӣ, актёрӣ, хоҳ нохоҳ кадомаш ки набошад, мехостам санъаткор шавам. баъдан дар мактаби миёна ки таҳсил мекардам, дар чорабиниҳои фарҳангӣ ҳамавақт пешсаф будам. иштирок мекардам, сарояндагӣ мекардам. баъд аз хатми синфи 9 тасмим гирифтам ки ба коллеҷи рассомӣ, яъне эҷодкорӣ, чеҳранигорӣ ва манзаранависӣ пеша кунам. баъдан ба коллеҷи рассомӣ дохил шудам. мутаассифона дар жанри живопис ҳуҷҷатҳои худро супорида будам. дар жанри живопис бали гузариши ман камтар ки буд ва бали гузариши ман дар соҳаи театр мерасид. баъдан ба соҳаи театр дохил шудам ва бисёр шод шудам. аввали моҳи сентябр дарсҳо шурӯъ шуд. соҳаи рассоми театрро ба мо фаҳмонданд. дар ин ҷода бисёр ба ман маъқул шуд. пеша гирифтам ба санъати тасвирӣ, ки ин санъати тасвириро ҳам дар дили худ ҷой дода будам. ва дар маркази кӯдакон наврасони ноҳияи Сино ба шӯъбаи санъати тасвирӣ низ мехондам аз синни мактабхонӣ. баъдан дар он ҷо таҳсил гирифтам. аз соҳаи санъати тасвирӣ бисёр чизҳои ба ин соҳа наздикро аз худ намудам. баъдан ба коллеҷи рассомӣ ки дохил шудам, баъд бисёртар аз худ намудам. диловар дар ҳар як узву ашё, дар ҳар як офариниши одаму табиат бо дақиқии хоси рассомӣ ҷиҳати зебоиро ба хубӣ фаҳмида, онро ба қалам медиҳад, то ки садҳо ва ҳазорҳо парастандагони санъат ин зебоиро ба хубӣ дарк карда, онро дида тавонанд, аз бозёфти мусаввир баҳра баранд. мегӯянд ки ҳар инсон бо истеъдодҳои худ тавлид меёбад ва дар натиҷаи такмил додан ва аз тарафи волидон ва устодон дар ана ҳамин пайроҳаи зиндагӣ шахс ба муваффақият ноил мегардад. бештар соҳаи рассомӣ худодод мебошад ки ҳар як фарзанди тоҷик ин ҷодаро аз дили худ пеша менамояд ва соҳаи рассомиро шуғли дӯстдошта интихоб намудам ва дар ин соҳа мехоҳам то ба охир кор ва фаъолият намоям.
диловар шарипов солҳои дароз ва то ба имрӯз аз устодон тамоми нафосату назокати рассомиро омӯхта дар ҳар як офаридаи худ ва шогирдонаш мекӯшад чизеро тасвир намояд ки дар он мазмуне нуҳуфта бошад то ки бинандаро ба фикр кардан водор созад. طول چند سال می شود که به شاگردان صنعت رسامی را می آموزید؟ طول 5 سال می شود که در این مؤسسه کار و فعالیت می نمایم و شاگردان من نیز 5 سال می شوند که در اینجا تحصیل می نمایم و بسیار شاگردان خوبی به وای رساندم که آنها خطا نکنم قریب که برابر با خودم کار و فعالیت می نمایند که اثرهای آنها می آفرند به نهایت خوب و جذاب می باشد. راستی آموزگار شدن این تصادفاً شد و من 23 خط در دوران دانشجوییم میخواستم ختم کرده و همچون ایجادکار خود را معرفی نمایم که من رسام تئاتر تمام کردم. در جاده تئاتر بیشتر خود را کار و فعالیت خود را پیشه نمایم. از این رو من وقتی که در کورسی سیومی کالج رسامی بودم و من مکتب رسامی را معرفی نمودند و گفتند که در این مکتب آموزگار در کار که کار و فعالیت نماید. بعداً که ما دانشجو که بودیم بیشتر به پول نیاز داشتیم با این مکتب همچون آموزگار کار و فعالیت نمودم و بسیار شاد گشتم از این کار خود که کارهایی که ایجاد میکردم و کارهایی که بیشتر داده بودم به همون ساحه رسامی و فرزندان خلق آن را بخشیدم و هستند شاگردانی که در این جاده بسیار هم موفق گشتند و چاره‌بینی‌های فرهنگی، چاره‌بینی‌هایی که بیرون از شهر از شهر میگذرد به همه آنها اشتراک می‌نمایند و موفق هم میشوند. آموزگاری را پیشه نمودم. استاد من که راه اندازی نمود استاد قریب غیاث‌الدین می باشد که تا امروز با آنها کار و فعالیت می نمایم و مرا همچون کارمند شایسته انتخاب نمودند. اهل کارمندان به این آواز داده مرا به همچون معاون دیرکتوری مکتب بچگانه رسامی ریاست فرهنگی شهر دوشنبه تعیین نمودند. تمام عمرم با کودک کار کرده ایستادم. بسیار سالها من دیرکتور قصر پیانیران سابق قصر پیانیران حاضر مرکز کودکان و نورسان شهر دوشنبه نام دارد. قبلا هر یک انسان در وجودش یک استعداد دارد. وظیفه پدر و مادران و آموزگاران در آن است که همون شوق و هوس کودک را یافته یعنی در آینده رشد دادن در کار است. برای این کمکی فقط آموزگار نه پدر و مادرم بسیار لازم است. یعنی هست انسانایی که تمام عمر همون شوق و هوس خودش رو یافته نمیتواند. کسی که یافت و در آینده بسیار متخصصی ورزیده شده به وایه میرسد. در بین شاگردان من به حد بسیار بچه‌های بسیار با هنر و استعدادها شوق و هوس داشتند. یکی از همین شاگردای با استعداد شاگردای آخران حاضر کارگر من است این شریف دلاور و در کودکیش به محفل رسمکشی تحت راهبری آچیلدی و مطلوبه آمده میرفت. بعد همون شوق و هوسش بیدار شد که وی به کالج رسامی داخل شد و تمام کرد. تمام نکرده من وی آوردم به کار. با کاری مکتب شناس شد. از یکم روزی که من همینجا مثلا دیرکتور شده تعیین شدم من
мақсад гузоштам ки ман шогирдои худамро оварда дар ин ҷа масалан корро ёд медиҳам. имрӯзҳо аз нигоҳи шумо ки омӯзгор ҳастед, шавқу рағбати ҷавонон ва наврасон ба санъати рассомӣ чӣ гуна аст? ҳастанд бачаҳое ки меоянд ба мактаб дохил мешаванд ва ин аз омӯзгор вобастагӣ дорад бештар ки хонанда ҳамин самтро бештар аз худ менамояд ва ҳар як хонанда барои худ шуғли дӯстдошта дорад, яъне ки як қисмаш мехоҳад рассом шавад, як қисмаш мехоҳад архитектор ёки дизайнер ёки ба самти гуногуни санъати тасвирӣ роҳ андозӣ шаванд. ва дар ин муассиса бештар хонандагон соҳаи дизайни либосро интихоб менамоянд. бештари инҳо духтарҳо мебошанд ки дар оянда мехоҳанд тарроҳи либос шаванд. ҳастанд бачаҳое ки фаъолияти санъати тасвириро бештар дӯст медоранд. омӯзгор ба онҳо роҳи ҷодаи санъати тасвириро меомӯзонанд ки оянда хонанда дар ҷодаи зебоипарастӣ, худшиносӣ бештар фаъолияти худро баранд. фатн намудани қуллаи санъат кори осон нест. аз ин рӯ ӯ ҳаёти рассомони бузург ва кору асрору зиндагии онҳоро омӯхта ба хислатҳои беҳтарини онҳо пайравӣ менамояд. нозукиҳои касби рассомиро бештар аз омӯзгорам ки дар худи коллеҷи рассомӣ ҳамчун муовини директор кор ва фаъолият менамоянд ва рассоми театр ҳастанд. аз онҳо омӯхтам ҳар гуна самтҳои санъати тасвириро аз Бозоров Умед гирифтам. асоси асарҳои ин рассоми ҷавонро тахайюлоти худи рассом бо образ ва симоҳои гуногун ташкил медиҳад. мегӯянд ки инсон вақте ки асар меофарад, яъне ки асар эҷод менамояд, дар анҳамо асари хеш эҳсоси хешро яъне ки бозгӯ мекунад. ба фикри шумо чӣ гуна аст? дар ин маврид фикри хешро иброз медоштед? ҳар як асарҳое ки рассом меофарад ба он ҳамчун шуғл, ҳамчун меҳр кори эҷодии худро меофарад ки ман низ ҳар як корҳое ки ман меофарам, хоҳ хуб бошад, хоҳ бад бошад, он асарҳоро бисёр ҳам хуб мепазируям. ба ин асарҳо бисёр рангҳоро истифода мебарам ки ба худи бинандаҳо писанд ояд ва худи ман аз он ҳаловат мебарам. бисёр бачаи ба истеъдод, бисёр чӣ хел гӯям, ҷавоне ки ба ҳама кор даст мезанад ва ҳаракат мекунад ки ҳамина ҳал кунанд. нест ҷабҳаи кори мисол дар мактабе ки вай гӯяд ки ман намедонам ё ки ман наметавонам. ман гуфтам ҳамин калимаи ман наметавонам аз худат бурор парто. гӯе ки метонам, натонам, ёд мегирам, мекунам ҳамин кора. дар ҳақиқат ҳамин аст. ин ҳамчун мусаввир кор мекунад ва чизе ки медонад ҳаракат мекунад ба кӯдако диҳад. то ба имрӯз зиёда аз чанд асар офаридед? то ҳамин рӯз зиёда аз 50-60 асарҳое ки ҳамчун армуғон ба дӯстонам, ба хешу таборонам ҳадя кардаам ва ҳастанд асарҳое ки то ҳол дар дастам ҳаст. онҳо асарҳои даврони донишҷӯям ҳаст ва онҳоро бениҳоят ба худ аз худ дур карда наметавонам. бештар асарҳоро дар кадом мавзӯъҳо меофаред? бештар асарҳои ман чеҳранигорӣ ва манзаранависӣ ки бештар қайд карда будам. Тоҷикистони мо бисёр ҳам боғҳои зебо дорад. аз ин рӯ манзараҳои Тоҷикистонро бештар тасвир менамоям ва чеҳранигорӣ низ мекунам.
диловар аз асрори ботин ва ҳикмату фалсафаи мусавварҳо ба ваҷд омада моҳияти гуногунрангии фарҳангҳоро дарк кардан мехоҳад. дунёи рангин ва зебои инсонҳоро боз ҳам зебо, дилкаш ва воқеъбинона дар расмҳояш тасвир созад. ман боз аз ҳунари заргарӣ низ бархурдор ҳастам, аз ҳунари кулолгарӣ ва аз ҳунари кандакорӣ низ бархурдор ҳастам, ки инҳоро аз коллеҷи рассомӣ ва инчунин аз институти санъат тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ба худ гирифтам ва дар ин ҷода якчанд устодони худро дорам, ки омӯзондаанд. соҳаи заргарӣ низ як шуғли дӯстдоштаи хурдиам буд, ки ман бештар заргариро ҳам аз худ намуда ва ҷавоҳиротҳои миллии тоҷикиро ба пешкаши бонувони тоҷик гардонам ва соҳаи кулолгариро дар вақте ки донишҷӯ будам, дар курси дуюми коллеҷи рассомӣ будам, дар он ҷо соҳаи кулолгарӣ низ буд, ки каме ҳам бошад бархурдор будам ва дар маркази Армуғон, муассисаи давлатии Армуғон ин соҳа ҳаст, кор ва фаъолият менамоям. ба он ҷо маро ҳамчун рассом таклиф намудам ва ба он ҷо рафта дар ҳамон кӯзаҳо, табақчаҳо, ки онҳо тайёр менамуданд, дар онҳо расмҳои тоҷикро меофаридам, ба марази тамошобинон мегардондам. аз синфи панҷбоза ин диловар ба рассомӣ шавқу ҳаваси бисёр дошт. аз аввал дидам, ки қобилияти бисёр хуб дорад. бача ба расм бисёр зеҳн монда мекашад. чизе ки ёд надиҳам, ҳамонро то охираш мекашид. баъдтар вай синфи нӯро хатм карда ба коллеҷи рассомӣ дохил шуд. он ҷо хатм карда ҳозир ба донишкадаи рассомӣ дохил шуда, ки ба дизайн. ман ойро ба ҳамин мактаб худам даъват кардам, ки ҳаминҷа омода кор кунад ба хонандагон ёд диҳад ҳунари худашро. хуб мегӯянд, ки то он даме ки рассом асар меофарад, чанд шабҳои бехобӣ мекашад, ҳатто рангро бо ранг омехта кардан ва аз он боз як ранги дигарро офаридан худ як заҳмати зиёд металабад. хуб мегуфтед, ки ан ҳамин идеяи тавлиди як асар дар зеҳни рассом чӣ гуна меояд? рассом ҳамеша тахайюлофар аст, яъне ки ба ҳар куҷое ки назар наравад, назараш ба ҳар як зебоӣ меафтад ва он ҳам ҳар яки он зебоиро ба худ мегирад ва вақти эҷод намуданаш меояд, ӯ ҳамун тахайюлоти зебоиро ба рӯи варақ меофарад. яъне ки агар Тоҷикистони азизамонро гирем, бисёр ҳам ҷойҳои тарихӣ, ҷойҳои зебо, дар шаҳри Душанбе биноҳои бисёр ҳам баланд, зебо ва ҳар намуд орнаментҳои миллии тоҷикӣ мебошад, ки имрӯзҳо боғҳои фарҳангӣ бисёртар шуда истодааст. аз онҳо дидан намуда эҷод менамоем. диловар ба ғайр аз омӯзгорӣ дар театри ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воҳидови шаҳри Душанбе ба ҳайси рассон ва ороишгар фаъолият дорад. диловар ба ҷавониаш нигоҳ накарда саҳнаҳои театрро моҳирона ором медиҳад. ӯ хушнуд аз он аст, ки кам мебошад ҳам дар пешрафти саҳнаи театр ҳиссаи худро мегузорад. хуб, чӣ гунае ки дар боло қайд намудед, аз овони кӯдакӣ яъне ки ҳунарманд шудан мехостед ва дар саҳнаи театр низ баромад кардан мехостед ва ҳоло ки омӯзгории мактаби рассомиро бардошт доред, ман воқиф ҳастам, ки боз бо театрҳои давлатӣ низ ҳамкории зич пайдо намудаед. хуб, аз рафти фаъолиятатон дар театр камтар маълумот медодед? имрӯзҳо бо тариқи шартномавӣ дар театри ҷавонони
ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоям ҳамчун рассоми театр. зиёда аз 30 асарҳои театрӣ ки пешкаши бинандагон гаштаанд офаридам ва якеаш аз ҷумла намоишномаи тарма буд ва дигаре фарёди ишқ ва бештар ба намоишномаҳои бачагонае ки имрӯзҳо дар боғча, дар мактаб фаъолият ва намоиш дода мешавад, онҳоро офаридам ва дар театри ҷавонон ҳамчун рассом оришгари саҳна бо тариқи шартномавӣ фаъолият мебарам. ман дар асарҳоям бештар тамоми рангҳоро истифода мебарам. аз ҳама рангҳое ки бештар истифода мебарам ин рангҳои гарм мебошад ки бинандаро ба худ ҷалб месозад. ва рангҳои гарм бисёр ҳам равшан ҳастанд ва бинанда зуд чашмаш ба рангҳои равшан меафтад. гулҳои тоҷикӣ истифода мебарам ки дар дигар давлатҳо мо тоҷиконро муаррифӣ намоем ва онҳо ки донанд ки мо Тоҷикистони мо низ соҳаи рассомӣ дорад ва рассоми театр низ ба монанди Шобу Толибов, Рамазон Сафаров ки дар ин ҷода кор ва фаъолият менамоянд, ман низ саҳми худро гузорам ва муаррифгари Тоҷикистон гардам. новобаста аз он ки ӯ худ хеле ҷавон аст, бо шарофати меҳнатдӯстию пуртоқатӣ, аз сидқи дил дӯст доштани касбу ҳунар ва бо меҳру муҳаббат ба шогирдонаш омӯзонидани санъати рассомӣ дар байни ҳамагон мавқеи хуссаи худро пайдо намудааст ва умед дорем ки диловар дар оянда низ ҳунари хешро сайқал дода ба дастовардҳои беназир соҳиб мегардад ва дар ин ҷода мо ба ӯ дастовардҳои беназирро таманно дорем.